аз таъсисёбии Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар Тоҷикистон 28 сол пур шуд. ин ниҳод дар Тоҷикистони соҳибистиқлол 17 августи соли 1994 таъсис ёфтааст. ба ин муносибат имрӯз дар раёсати Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании вилояти Суғд ҷамъомад доир гардид. дар рафти чорабинӣ масъулин зимни маърузаашон аз солҳои аввали кумита ва вазифаҳои он дар пешгириву бартарафсозии оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода ёдовар шуданд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз рӯзҳои аввалин ташкилёбӣ дар пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода, гузарондани корҳои наҷотдиҳӣ ва расонидани кӯмакҳо ба аҳолии зарардида сайри кӯшиши худро сафарбар намуда истодааст. дар раванди иҷрои вазифаҳои гузошта хизматчиёни ҳарбии кумита бо ҷасорату шуҷоат ва дилерию матонати худ ва тандурустии асил буданашонро собит намуданд. имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон чун кишвари соҳибистиқлол артиши миллии хешро дорост, ки Кумитаи ҳолатҳои фавқулода як ҷузъи он мебошад. гуфта шуд ки имрӯз бахшу раёсатҳои кумитаи мазкур дар тамоми шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ таъсис ёфтааст. кормандони соҳа баҳри адои вазифаи хизматии хеш содиқона фаъолият бурда истоданд. ҳамасола барои беҳтар намудани фаъолият ҷиҳати анҷом додани корҳои наҷотдиҳӣ таҷҳизоту техникаҳои муосир дастрас карда мешавад. дар арафаи таҷлили иди касбӣ бошад фаъолони соҳа бо рутбаи навбатӣ сарфароз гардонида шуданд. бояд қайд намуд ки назорати пешбурди корҳои наҷотдиҳӣ ва дигар корҳои таъхирнопазир оид ба бартараф намудани садамаҳои калони истеҳсолӣ, фалокатҳо ва дигар ҳолатҳои фавқулода, таъсиси системаи огоҳии аҳолӣ аз ҳолатҳои фавқулодаи замони осоишта ва ҷанг дар ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз самтҳои муҳими фаъолияти Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ маҳсуб меёбад.